Салом алейкум апо. Паплинои туркӣ бори нав омадаги. Паплинои линда беҳад матраж ғавсай. Пуштур тарафи рост чапаш ҳардаш яхелай матраж беҳад ғавси хушрай. 7 ранг дорем. На рангуша бо диққат тамошо кунед дӯстон. Матраж беҳад ғавси хушрай. Охири видеода наша гап мезанем. Доставка ба ҳама ҷора дорем. Душанбе берунам, душанбе ҳама ҷо доставка дорем. Скидка рафтисам гуфтем ку кадоме ки 4 либос боло мегирад 4 та трикотаж подарка трикотажҳои зимнӣ вибрқати подарка мекунем. Беҳтарин материал бор нав омадаги туркӣ тоза пахтаи тоза. Одамое ки пеш омаданиянд адрес Момбозори Корвона якум дарвозаи Пажарка 4 рияд 119 дукон бо описание видеода нависагам нархаш 280 сомон либосе. Доставка ба ҳама ҷоро дорем. Пешакӣ лайка дастгирӣ кунед. Пешакаматон раҳмат.